ин зан аз шавҳараш, ки дар Русия муҳоҷир буд, вируси норасоии масъунияти бадан ё ВИЧ-СПИД гирифтааст. танҳо ҳангоми таваллуди тифли дуввум ошкор шуд, ки бемор аст. шавҳараш 7 сол қабл фавтид ва хешовандони ҳамсараш даъво доранд, ки ӯ бо ин маризӣ ба манзили ҳамсари марҳумаш ҳақ надорад. фаҳмидам дигар дар назарам ҳаёт ҳичи буд, зиндагӣ вобше дигар маънӣ надошт. фақат фикр мекардам, ки ман имрӯзам пагаям бошам, ман мемурам, ҳаминам дигар дар ҳаёт ман нестам. лекин ино паноҳ карданд. гирифторони ВИЧ-СПИД бештар аз поймол шудани ҳуқуқи худ шикоят мекунанд. то ҳол тамоми корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷомеаро ба сатҳе нарасондаанд, ки донад сирояти он танҳо бо робитаи ҷинсӣ ва тавассути хун рух дода метавонад. меҳрангез Мукаррамшоева, пизишки бемориҳои занона, як вокунишро ба чунин ҳолат ёдоварӣ мешавад. духтараке буд бо маълумоти тиббӣ, вале вақте дар вай ин беморӣ ошкор шуд, ҳамон лаҳза оилааш пош хӯрд. бемориашро дар таваллудхона ошкор карданд ва шавҳараш талоқашро додааст. шамсиддин Шарифов, пизишки дармонгоҳи хусусии насл, мегӯяд, атрофиён бо огаҳӣ ёфтан аз бемории шахсе аз ӯ канораҷӯӣ мекунанд. ба назари мардум бисёр чизи ва метавад тарс ваҳм метавад, яъне ки агар одам бифаҳмад, ки як шахси мисол ё рафиқаш ё ки дугонаш бошад, як ҷӯраш бошад, чизе ки бошад, агар бемор шудагӣ бошад, ин аз он одам хеле худашро дур мегирад, яъне ки барои ӯ одам уже бегона мегирад. хачаки мисол ман бояд наздик нашавам ба вае, ки метавонад сироят шавад. ҳама роҳҳои пешгириш ҳаст. Метавонад, ки одам ба ӯ контакти мисол хунӣ бояд надошта бошад. мисол ягон контакти мисол байни агар зану мард бошад, бояд алоқаи ҷинсӣ мисол бе истифодаи ягон намуди защита мисол бояд надошта бошад. ягон мушкилие нест аст. ҳастанд шахсоне, ки мисол тарс мегиранд, ба мо одамҳо вообще контакт намекунанд, ба мо муроҷиат мекунанд. садҳо беморое, ки агар 20 кас агар муроҷиат кунад, метавонад байни як кас мисол ВИЧ бошад, инфексия қабилдагӣ бошад. лекин мо ба мо кӯмак мерасонем, ёрдам мерасонем, ки мисол гӯдакдор шаванд. аммо ин ҳам гуфта мешавад, ки беморон бо вуҷуди кӯмакҳои тиббӣ ва равонӣ аз вокуниши наздикон ва ҷомеа расман шикоят намекунанд. Иззатло Ёқуб, масъули маркази ҷумҳуриявии мубориза бо бемории норасоии масъунияти одам, мегӯяд, қонун ҳама гуна таъбиз нисбати чунин беморонро манъ мекунад. айни замон ягон шахси бо винимӯ зиндагикунанда барои помол кардани ҳуқуқ ва озодиҳои худ, инчунин муносибати дағалона аз ҷониби мутахассисони соҳаи тандурустӣ ба даргоҳи мо барои арз кардан ё ин ки ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат ворид нагардидааст. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода аз афзоиши гирифторони камбуди масъуният изҳори нигаронӣ карда буд. ҳоло дар Тоҷикистон 11311 бемори гирифтори вируси норасоии масъунияти бадан ба қайд гирифта шуданд. дар 6 моҳаи аввали соли 2023 479,000 ташхиси сокинон анҷом дода шуд ва аз миёни ин афрод 587 мавриди нави гирифторӣ ба ин беморӣ ошкор шуд. ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 29 маврид бештар аст. дар ин миён 1067 кӯдаку навраси то 18 сола низ дар Тоҷикистон бо ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. ҳамаи беморон ба табобат фаро гирифта шудаанд. дар сурати табобати дуруст ҳатто занони ҳомила фарзанди солим таваллуд мекунанд. 2953 зани ба балоғат расидаи тоҷикистонӣ гирифтори ин беморӣ ҳастанд. қонунгузории Тоҷикистон табобати ин беморон аз ҷумлаи муҳоҷирон ва нафарони бидуни шаҳрвандиро низ ройгон эълон кардааст. вале беморон ва наздикони онҳо гоҳе аз камбуди доруву дармон ва таваҷҷӯҳи пизишкон шикоят мекунанд.